برادران عزیز، کسانی که در روسیه قرار دارین کار و فعالیت میکنین، شما دا بلیت دانشجویی لازم باشه که در واتساپ برادر ما دلیر مراجعه کنین. در بین 10 روز شما دا بلیت دانشجویی تیار میکنن. حجتاشون با تمام شهرهای روسیه کار میته. شما یک صورت 3 به 4 روی میکنین از میان بالا. اکای دلیر در خدمت شما های. در بین 10 روز شما دا بلیت دانشجو تیار میکنن. با دل پر در واتساپ شون از نومی کانال ما مراجعه کنیم بچه‌ها، زنگش بزنیم. ассалому алайкум дӯстони азиз, подписчикои канали Саудо ТВ, мардуми дурай ватан, мардуми Тоҷикистон, ҳама каса хубен. ирӯз 23 октябри соли 2024 ирӯза наворда ҳастед. дӯстони азиз, аз душанбе тарафҳои Сино, тарафҳои Шоҳмансур, тарафҳои Гулбута, хулас аз якчанд нуқтаҳош хонаҳо рӯй кардан ва квартираҳо қабул кардем барои шуморо. аз ваҳдат хонаи фурӯшӣ ва квартираи фурӯшӣ ҳастай, аз шаҳри Бохтар ноҳияи Вахш хонаи фурӯшӣ ҳастай, аз ноҳияи Рӯдакӣ ҳастай, ноҳияи Хуросон ҳастай, ноҳияи Данғара ҳастай. хулас навори зур. шумо дар чизе боша барои реклама кардан дар WhatsApp мунроӣ кунен. навори пагоҳина реклама карда фурӯшта мегузорем. як када аз душанбе аз 150,000 боло хона дар корай, як када замини фурӯшӣ аз тарафҳои 7-9 километр дар корай. хулас навора максимали дастгирӣ мекунем. ба хотири пешрафти ҳамин канали Саудо ТВ ки шумо дар навораи арзон мекуна, ҳамин наворда лайк мемонем, дар канал подписатсия мекунем, эълона сар мекунем. дӯстони азиз, касоне ки хоҳиши борравон кардан аз Москва ва Московский област дорен, ба ширкати акаи Нозимҷон муроҷиат кунед аз номи канали Саудо ТВ. бор бурда мешавад ба самти шаҳри Душанбе, шаҳри Нав, шаҳри Туз, Қубодиён, Қурған, Кӯлоб, Ҳисор, Регар, Ёвон, Ваҳдат ва дигар самтҳои Тоҷикистон ба зудӣ бори шуморо бурда мерасонанд. ба ҳамин тарафҳо касоне ки нияти борравон кардан дорен, акай Нозим ширкаташ баҳри шумо хизмат мекунад. марамат занг зада бортонро равон кунед. ба зудӣ иншоалло борои шуморо соҳ саломат бурда мерасонад. дӯстони азиз, мегзарем ба аввалин хонаи фурӯшӣ. дӯстони азиз, хонаи фурӯшӣ роӣ кардан ки дар ноҳияи Вахш ҷамоати Ваҳдада қарор дорад. савхози Вахш меган 7 сотих масоҳат, 3 дар хона, 110,000 сомонӣ нархи хона муайян шуд. мақсад 110,000 хонаҳо шикатур кардагӣ ҳастанд. ҳавлии калони 7 сотиха масоҳат, гирди хона шикатурам кардагӣ тайёракай. рақамҳои дастӣ 3360 ёки рақамҳои дигашон 0175 метавонед дӯстон занг бизанед. касоне ки ҳамин тарафҳо хонахари ҳақиқӣ ҳастен, ҳақиқати чахчах кунед. бо савдо мешавад. мактаб, беморхона наздикии хонада қарор дорад. нашоти масъалаи ҳуҷҷатҳо камбуд нестай, ҳуҷҷатҳошам ҳастай. дӯстон, инамиҷада инами хона қарор дорад. нафароне ки хонахар ҳастанд, аз номи канали Саудо ТВ ҳамроҳи ака чахчах кунед. дӯстон азиз, қисми эълоно. ассалому алайкум дӯстони азиз, замин дар корай, замини фурӯшимон дар корай аз тарафҳои теппаи Самарқандӣ ёки тарафҳои 9 километр, тарафҳои 7 километр, тарафҳои Дарёбод ё кӯчаи Каратегинскиам боша мешавад. ҳамин тарафҳо боша мехарем. пулша ҳар моҳа метонем 5000 сомонӣ супорем. нафароне ки дорен, мақсад касоне ки дошта боша ҳамин рақамода муроҷиат кунед. ватсапшон 2026 да. дӯстони азиз, бетараф набошен. мардуме ки замин доранд, дӯсту бародаротон дора, рақамҳои акара роӣ кунед, маслиҳат кунад мегира. ҳар моҳа 5000 месупоранд. кадомитон дар эълон дар кора дар ватсап мо роӣ кунед, эълон мекунем. навори баъдна одамои доштагӣ шуморо занг мезанад. дӯстон, ассалому алайкум дӯстони азиз, хонаи фурӯшимон дар корай аз душанбе боша, аз ноҳияи Рӯдакӣ боша, территорияи Қурған боша, то 6 сотих масоҳат дошта боша мегирем меган. нигоҳ кунед дӯстони азиз, 150,000 сум боло кадоме ки дора. рақамҳои ватсапмон 4720 ёки дастӣ 6100 занг бизанед, мо хидмон мехарем. наворои моро нигоҳ кунед, тамошо кунед бача азиз. не акада мисол хона дар кор аз 150,000 боло, ӯ акада замин дар кор. ҳамин хеле эълон шумо дар лозим бошад дар ватсап нависед, навори баъда эълон мекунем. мегузарем ба дуюмин хонаи фурӯшӣ.
хонаи фурӯшӣ ҳасте ки ду комната масоҳати 5 сотих дӯстон. 5 сотих масоҳат кардагӣ айни ҳол дар ноҳияи Ёвон тарафҳои Бешкафада қарор дорад. 130,000 сомон нархи хона муайян шуд. рақамҳои 060504 занг мезанед. 5 сотих замин тарафҳои Бешкафа хоб дар таги санаи Фирӯза қарор дорад. об свет дорад, мактаб ҳаст, ҳама документҳо 100% ҳастанд. хоб гирди хона забор пони гирифтагӣ тайёра кай. ду хона шикатур дорад. ягон саволи иловагӣ бошад дар рақамҳои ахираш 0504 метавонед муроҷиат кунед. маълумоти про-оиди хона мегиред. ҳар як хонае ки Сауdo TV навор мекунад дар таги нархи хона рақамҳои соҳибхона мондагиай ҳамода дӯстон занг бизанед. мегзарем ба сеюмин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳасте ки дар ноҳияи Восе. бачакҳое ки аз Восе хоҳиш карден тамошош кунед. 4 комната масоҳати 4 сотиха ноҳияи Восе деҳаи Саадуллоида қарор дорад. деҳаи Саадуллои Шариф буд азизон азиз. хоб 4 комната масоҳат 4 сотих. хоб нархи хона 220,000 сомонӣ. хонада метавонед даромада зиндагӣ бикунед дӯстон азиз. хулас барои зиндагӣ тайёра кай. ина лесинсаш ҳавли стяжка карда гирди хона забор гирифтагӣ. мақсади гап ки дӯстон кадоме ки мехара даромада зиндагиро сар мекунад. бачаҳо азиз занг бизанед, маслиҳат кунед, лайкора монед, навора максимални дастгирӣ кунед, подписатсия кунед, беҳтарин кор мешавад. мегзарем ба чорумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳасте ки дуэтажа 3 комната заминаш 6 сотих масоҳат дорад. шаҳри Ваҳдат деҳаи Истиқлол. шаҳри Ваҳдат деҳаи Истиқлол дӯстон азиз. метавонед занг бизанед, маслиҳат кунед, ҳамроҳи ака чахчах карда бигирен ша. нигоҳ кунед катежа 3 миллион сомонӣ ай дӯстон азиз. 3 миллион сомонӣ. хона бо тамоми санъат. просто хона зури бад бачаҳо. хонаи фурӯшӣ двухэтажне мега катеж кардагӣ. хоб хулас бо тамоми санъаташ хона дӯстон, бо тамоми санъат. аки хелаки 3 сотихам 6 сотихам хела ҳастай 3 миллион нарх да. ин хона мақсад худотон фикр кунед, оё ҳамин хона ба ҳамин нарх меарза или намеарза. шаҳри Ваҳдат деҳаи Истиқлол. панҷумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳасте ки дар ноҳияи Хурӯсон деҳаи Меҳнат. 4 комната масоҳати 6 сотихаи бениҳоят калон дӯстон азиз. ноҳияи Хурӯсон деҳаи Меҳнатда қарор дорад. нархи хона бошад 155,000 сомонӣ ай. арзонаш мекунанд. ватсапшон 5154. метавонед дӯстон ҳозир занг бизанед. хона дар деҳаи Меҳнат. 4 дар хона, 1 коридор. хоб хона ин миҳоли ҳолатда қарор дорад. нафарое ки хонахар ҳастен занг мезанем. рости ҳами пашти як ҳафта мешава навор мекунем бачаҳо. дастгирӣ камтар сустай. чем наворои пешина. навор дар лайкора кам мондестен. ҳаракат кунед ки навора ба лайк зиёд кунед. шашумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳасте ки 3 комната масоҳати 10 сотих ноҳияи Данғара деҳаи 401. ина ҳамин хонача бо нархи 150,000 сум фурӯхта мешавад дӯстон азиз. ватсапшон 5993 занг мезанед. 3 дар хона, 10 сотих масоҳат, алохона, анҷумхона, баня ҳамаш ҳастай. гирдаш маҳкам назди масҷид қарор дорад. ноҳияи Данғара деҳаи 401 мактаб қарибишда. хоб хонада даромада зиндагӣ мекунен. илтимос конкретни харидоро бошен ҳамо одамо занг бизанен. боз камтар суҳбат ҳам мекунем. мегӯяд соҳиби ҳамин хона дӯстон азиз. худотон бо занг бизанед. мегзарем ба ҳафтумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳасте ки дар тарафҳои Исфара маҳаллаи Боғистон да қарор дорад.
یک комната кардагӣ 6 сотих масоҳат кардагӣ коридорча ҳам дора. хубиш ҳамае ки подвалча ҳам дора. дӯстон азиз, рақамҳои дастӣ 3495 занг мезанед. исфарада қарор дорад. маълумоти пурра оиди хона бо рақамҳои худша занг мезанед. анаи қудуқи калоншон кардагӣ барои об. фикр мекунем ки масъалаи об камтар иҷа камбудӣ ҳай, ба ҳамон хотир қудуқ карданд. ниҳолҳои мевадиҳанда дорад. хуб, ҳавзи қудуқ дорад. хонаҳо шикатур кардагӣ ҳастанд. 150 сомонӣ арзониш мекунанд. агар аз номи канали ютуби Сауду ТВ занг бизанед. дӯстон азиз, мегзарем ба ҳаштумин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ қабул кардем дӯстони азиз ки се комната масоҳати 2 сотих шаҳри Ваҳдат деҳаи Чойникудида қарор дорад. деҳаи Чойникудӣ ё ки Ҷойникудӣ бошад. хулас ҳамин хеле адрес. 160 000 сум нархи хона. 2 сотих, 3 комната. ремонтҳои фасони хушрӯ нигоҳ кунед чӣ хеле састаида қарор дорад. акри хелаки 160 000 сумам оқа суми камам нестай дӯстон. суми хеле ҳастай. просто ба даҳону сунай. баъзе апашку занг мезананд аз Русия ки додарҷон, бародарҷон, мисол 4 солаи 5 солаи дар Русия қарор дорем. ҳеҷ не ки ягон суми ягон хонара кор кунем. ҳастанд нафарои ки 160 ҳеҷ нест. нафарои ки ранги ма 120 000 зуруш намерасад. мегзарем ба нуҳумин квартираи фурӯшӣ. квартираи фурӯшӣ дар ҳами дом қарор дорад. дӯстон азиз, дукомнатни квартира дар 6 этаж, 50 квадратный метр, 170 000 сомонӣ дар ҳами домай. таги дома бинед, магазинҳо ҳамаш қаторакам. шаҳри Ваҳдат, тарафҳои Гагарин. хонаи нотамом, просто коробка дӯстон. обсвет 24 соат. хоначаи коробка бо савдош мекунем. просто дукомнатага 170 000 сомонӣ ай. хона ба кирпич бардоштагӣ, инами састяни кардагӣ. маълумоти пурра худотон дӯстон бо занг бизанен, маслиҳат кунен, бигирен шав. лайкакора монен, подписатсия кунен. подписатсия чанд қабоша подписчикои мо ҳамо қамода хубой дӯстон медонен. подписчикои мо аз ҳар як нуқтаҳои Тоҷикистонанд. не толка Ваҳдат, не толка Ҳисору Кулуб, ай ҳама ҷо дорем дӯстон. чунки навора аз ҳама ҷо роҳимон мекунад дӯстон азиз. даҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 комната масоҳати 5 сотиха дӯстон. ҷамоати чоряккорон, деҳаи Учқулӣ, ноҳияи Рӯдакида қарор дорад. 488 000 сомонӣ. дар канали Сауду ТВ дӯстон, хонаҳои коробка монда мешавад, хонаҳои нутамом мешавад монда, хонаҳое ки нархошон 500-700 000 сомонанд, ини хелиёшам монда мешавад. чунки наворои моро либои хеле одам тамошо мекунад. ӯ камбағал бой боша фарқ надорад, ҳамаш тамошо мекунад дӯстон азиз. ба ҳамон хотир баъзеҳо дар комент менависанд ки бародар хонаҳои қимат бисёр мемонӣ. чунки талабот дорам бачако. фақат худотонам фикр накунем. хонаҳои арзонам як танимта мемонем. хонаҳои коробка мемонем. временкаҳоро мемонем. нашоти хона худотон маълумот пурра, рақамҳои WhatsApp 48 ахириш занг бизанен. мегзарем ба 11-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 3 комната масоҳати 4 сотих. ин хонара бинед чӣ хеле фасона. шаҳри Душанбе, ноҳияи Сино, 3 комната 4 сотиха, 540 000 сомонӣ нархи хона. рақамҳои WhatsApp 9641 да занг бизанен. хона бо шароитҳои нағз, ремонтҳои хуби замонавӣ, ҷамоати чортут, лаби мақсад пеши военни аэропорти Россияда қарор дорад. свет постоянни 4 сотих, сехонага, кухни ҳастай кардагӣ, ванна, ҳоҷатхона, ҳуҷҷатҳо 100% бо техпаспорт дорад. ягон муомилаи хубам бо мешавад. касе ки мехара ина марамад аз номи канали
Saudo TV акақати масиҳат кинем дӯстон. 9641 ахираш WhatsApp яка. мегзарем ба 12-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки дуконата масоати 2 сотиха шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбутта да қарор дорад. дар Душанбе мега 350,000 сум нархи хона. WhatsAppшон 3383 да метонен занг бизанен. таъмири хона миёна. таъмири миёна дар центри Гулбутта хона қарор дорад. аки хелаки бачаҳо гуфтагиян таъмири миёна яки соза ёхи фасонча хушрӯ наи чиша банияша ба фикрам аки бания вазияш канда безеб яки хонао боли мени соз хушрӯ 350 та арзонаш мекунам. нафаре ки хона дорен чем сурат видео хубай чем видеои хутон бачаҳо мо худмон рафта навор кунем просто зури вад мешавам медонен чунки мо бо тамоми нозукиёш ҳамаи шароитош қати навор када фурӯшта мегзорем. касоне ки дора марамат вариантора пешниҳод кунем. мегзарем ба 13-ҳамин хонаи фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ ҳастае ки 4 комната масоати 2 сотиха шаҳри Душанбе, ноҳияи Фирдавсӣ ишам қарор дорад. 590,000 сомонӣ нархи хона дӯстон. хонаи навай замонавияи назди ҳавлигияи бо поёни корвон роҳи заправкада қарор дорад. аз заправка то хона мега хоб 1600 метр. 4 хона, як кухонӣ, як бания, ҳоҷатхонаи даруна ва беруна дорад. хоб як подвали 6 ба 3, мактаб, садик, поликлиника наздикишта ҳастай ва хона дар ҷои хубай. то хонара кӯча мақсад бетон кадагиай ҳамворакай. маълумоти бештар занг бизанем бачако ҳамиқа хона ёфтем ростӣ ҳамиқа тонистем навор кунем. хула чизе ки мода боша агар роҳимон кунем навори байна реклама када фурӯшта мегзорем. нафарое ки замин дар кортонай дар камент нанависен фақат дар WhatsApp мон нависонем ки ака замин дар корай навори байна эълонтон мекунем ё ки реклама да мегзорем. касоне ки хона замин мошин дорен роҳӣ кунен дар WhatsApp суратоша видеонавораша навори байна реклама када фурӯшта мегзорем. пеш аз баромадан аз навори ирӯзаи мо ами лайкотона фақат бизанен ба белай у лапоткай у шиламсия чизе боша бизаненда зиндаву сарбаланд бошен. хайр